дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. вазорати тандурустӣ дар тоҷикистон 10374 нафар гирифтори коронавирус шуданд. вазорати фарҳанг байни драманависон озмун эълон карду ҷойи аввалро ба касе надод. ба тоҷикистон таъсире надорад. шарҳи мақомот аз мамнӯъ шудани содироти гази Қазоқистон. фавти рекордӣ аз коронавирус дар Русия 286 мариз дар як рӯз. алиев мегӯяд Боку ба ҳеҷ ваҷ истиқлолияти Қарабоғро намепазирад. Пашинян чӣ мегӯяд? бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. салом. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон омори нави сироят, фавт ва шифоёбӣ аз маризии коронавирусро нашр кард. шабона рӯзи гузашта дар Тоҷикистон боз як маризи дигар аз коронавирус ҷон бохт ва теъдоди умумии қурбониёни ин дард ба 80 нафар баробар шуд. ба иттилои котиботи вазорати тандурустӣ, шабона рӯзи гузашта ҳамчунин 38 мавриди нави гирифторшавии сокинон ба ин вирус сабт гардид. манба меафзояд аз санаи 3 апрел то 15 октябр теъдоди умумии гирифторони коронавирус ба 10374 нафар расид. зимнан то имрӯз дар мамлакат 9317 ё худ 89,8% гирифторони COVID-19 шифо ёфтанд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ ва табобати коронавируси навъи COVID-19 тамоми тадбир ва чораҳои заруриро амалӣ менамояд. ҳайати ҳакамони вазорати фарҳанг баъди баррасии филмномаҳои пешниҳодшуда ба қарор омадааст, ки ҷойи аввал ба нависандаи сазовор дониста намешавад. тавре вазорати фарҳанги Тоҷикистон гузориш додааст озмуни ҷумҳуриявии драманависон, ки ин ниҳод бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда буд, 14 октябр ҷамъбаст гардид. бино ба иттилои манба, мукофотҳои ҳавасмандгардонӣ ба Урунбой Усмонов барои драмаи дупардагии қарз ба Гулчеҳра Муҳаммадиева барои драмаи дупардагии Печутоби тақдир, ба Ҳалим Шариф барои драмаи дупардагии Фоҷиаи Тангроҳа ва Абдуғаффор Абдуҷаббор барои драмаи дупардагии Бобуна лоиқ дониста шуд. Иброҳим Усмонов бо драмаи дупардагии 10 рӯзи Генерал Шерак ва Абдувадуд Файзиев бо масакаи дупардагии Фарёди Ишқ ҷойи сеюми озмунро ба даст оварданд. масакаи дупардагии Ато Ҳамдам ва Леонид Ҷигрин муаллими рақс ва драмаи дупардагии Шодӣ Солеҳ Қумри Шишту Шоҳин Парид сазовори ҷойи дуюм дониста шуданд. ҷойи якуми озмун тибқи қарори ҳайати ҳакамон ба ягон асар дода нашуд, тавзеҳ медиҳад манба. вазорати фарҳанг менависад ба ҳайати ҳакамон шахсиятҳои шинохтаи соҳа шомил буданд. ғолибон бо диплом ва мукофотпулӣ қадрдонӣ шуданд. мақомоти Тоҷикистон эълон намуданд, ки мамнӯъ шудани содироти гази моеъ тавассути мошинҳо таъсире бар қимати ин навъи сӯхт дар Тоҷикистон нахоҳад дошт. ба гузориши сомонаи Вазорати энергияи Қазоқистон, Тоҷикистон 90% аз гази моеъи мавриди ниёзи худро аз Қазоқистон ворид мекунад, ки солҳои қабл ин навъи сӯхт тавассути танкерҳои ҳамли сӯхт аз қаламрави Қирғизистон мунтақил мешуд, иттилоъ додааст хабаргузории Pars Today. бояд қайд кард, ки Қазоқистон ахиран эълон кардааст, ки содироти гази моеъ аз ин кишвар ба хориҷ тавассути автомобилҳоро мамнӯъ мекунад. дар ҳамин ҳол мақомоти ширкати давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон таъкид доштанд, ки бахши умдаи гази моеъи Қазоқистон тавассути вагонҳо мунтақил мешавад ва мамнуъияти содироти ин навъи сӯхт бо истифода аз автомобилҳо таъсире бар ин кишвар нахоҳад дошт. шабона рӯзи гузашта дар Русия 286 маризи коронавирус ба ҳалокат расиданд, ки аз замони хуруҷи маризӣ то ҳол рекордӣ аст. дар Русия давоми як шабона рӯзи ахир 286 дардманди коронавирус ҷон бохтанд, хабар медиҳад ситоди фаври оиди коронавирус дар Русия. манба меафзояд ин адад аз замони авҷи маризӣ то ҳол бесобиқа аст. ситоди фаври мегӯяд дар як рӯзи гузашта дар Русия бо 13754
ҳолати сироятёбӣ ба қайд гирифта шуд, ки нисбати ба рӯзи чоршанбе 477 адад камтар аст. Дар Москав 3942 ҳолат ошкор карда шудааст ва дар пойтахт шумораи сироятҳои ошкор шуда чанд рӯз боз рӯ ба коҳиш ниҳодааст. Аз сатҳи 4000 афзоиши ҳаррӯза дар Москав бори аввал пас аз ҷумъаи 9 октябр коҳиш ёфт. Зимнан рекорди қабли 2 рӯз пеш 13 октябр вақте ки ситод аз марги 244 нафар ва як рӯз пеш аз он 239 нафар фавт хабар дод гузошта шуда буд. Гуфта мешавад танҳо дар Москав як шабонарӯзи охир 57 бемор қурбон шуданд. Илҳом Алиев дар мусоҳиба бо Спутник изҳор доштааст, ки хатти сурх барои Озарбойҷон ин эътироф кардани истиқлолияти Қарабоғи кӯҳӣ аст. Ӯ гуфт дар ҳеҷ сурат тамомияти арзии Озарбойҷонро вайрон кардан мумкин нест. Илҳом Алиев мегӯяд, хатти сурх барои Озарбойҷон ин эътирофи истиқлолияти Қарабоғи кӯҳӣ мебошад. Дар ҳеҷ сурат тамомияти арзии Озарбойҷонро вайрон кардан мумкин нест, таъид намуд ӯ дар мусоҳиба бо Спутник. Қаблан сарвазири Арманистон Никол Пашинян изҳор дошт, ки ба рӯзномаи мақомоти Арманистон масъалаи эътирофи истиқлолияти Қарабоғ дохил мешавад. Бояд ин масъаларо ҷиддӣ баррасӣ кард ва мусоҳибаҳои оммавӣ баргузор кард. Сарвазир қаблан дар бораи таҳдиди бӯҳрони башардӯстона дар минтақаи низои Қарабоғ ҳушдор дода буд ва илова карда буд, ки эътирофи ҳуқуқи худмуайянкунии ҷумҳурии эътирофнашудаи Қарабоғи кӯҳӣ барои пешгирии чунин вазъият мусоидат хоҳад кард. шунавандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.